ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, биродарое ки ба хотири харид кардани хонаҳои Душанбе тамошо кардастен. Ирӯза навор ҳамаш хонаҳои Душанбе, ҳамаш аз Душанбе навор кардем. Обши 9 дона хонаҳои заминӣ ва квартираҳои фурӯшастае ки пешниҳодтон мекунем. баъдан дӯстон барои қаблии реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки дорем дар WhatsApp рӯй кунем, реклама карда фурӯшта мегузорем. нафароне ки хоҳиши фаҳмидани нархи навои хонаҳои Душанбе дорен, нафароне ки хоҳиши харид кардани квартираҳо аз Душанбе дорен ва хонаҳои назди ҳавлӣ хар ҳастен, пас навора тамошо кунем, бовар кунем, беҳад навор зур, хонаҳои арзон, хонаҳои ремонтдор, без ремонт, коробка, вариантҳои квадратҳои калон, квадратҳои майда, хулоса ки навор баҳри шумо. Фақат сабр кард тамошо кунен, ана ҳамин домда хонаи зуд дорем бачо. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментария дар омада тамошо кунен. не ки ягон бор дар ширкати Фабрилик ақаллан ними ҳамин якумада надодане. 4 сол ман фақат бор задам, 250 130 250 ҳар як каталогда 250 130. ина худоро шукр дар ширкати Атоми кор даромадам. дар муддати як моҳ инами қаоили ки мадхтаро биёен Атомида қатимо ҳамкорӣ кунем. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯши Душанбе. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки секомната квартира дар 10-ум этаж бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 82-ум микрорайони шаҳри Душанбе қарор дорад. нигоҳ кунед бачо, 80 квадрат, ремонтош хай дидасен кадом ҳолат қарор дорад. 965,000 сомонӣ мегӯяд. 965,000 сомонӣ. 82-ум микрорайон Қазохон, назди Родоми 3, доми релакс аст ку бачо. ана ҳамиҷа қарор дорад дӯстон. 80 квадрат, 10-ум этаж, доми 14 этажа, сехонагаи пурра, кухни бо тиреза, ремонтш люкс, қолин, парда ба ҳама чизе ки мақсад мебинен, ана ҳамиё хати. хона 5 то тиреза, тарафи роҳи калон нигоҳ дорад. документҳо, шартнома, иҷозати ремонт, зиндагӣ 20 пас мешавад. 965,000 занг занен. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳолати коробка дуҳуҷрага квартира дар 3-ум этаж бо масоҳати 50 метри квадратӣ, 9 километри шаҳри Душанбе, 275,000 сомон. ана дӯстон, мана нархи беҳтарин варианти зур барои харид кардан. 275,000 50 метри квадратӣ срочна фурӯшӣ дар саршавии сесотихаҳо мегӯяд. иҷозати ремонт дора, дом иҷозати ремонт гирифтагиай. духонаи 50 квадрат, 3-ум этаж, 275,000. далши маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp ахириш 02 014 метавонед муроҷиат бикунед. дӯстон, 80% мардуме ки тамошо кесен, чашмотон чор хушо ба ҳолтон. ҳамин тарафи дасти чапа нигоҳ кунед бачо, знаки лайк мондагиай. 80 ҳатто 90% мо лайк мондагӣ нестем бачо. якта лайк монед, дар канал подписатсия кунед, наворора Саудо ТВ гузоштан мегирад иншоалло. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ.
دوستان عزیز، کوارتیرای فروشی است که دو حجره کوارتیره در دویم اتاج با مساحت 41 متر کوادراتی 41 کوادراته ремонт کردگی تیار دوستان. این کوارتیره در ناحیه فردوسیه در شهر دوشنبه. فروشی در فردوسی پویانی کاروان، راه نو گلپرور. ای راه کلان میگه 300 متر درونتر دای. دومی سه اتاجه خانه در دویم اتاج قرار داره. 41 متر کوادراتی ремонт تخ پاسپورت داره. با چیز 4.8 فروخته می شود. 390,000 انشاءالله که معامله ساز کرده می شود. از نومی کانال ما سودا تیوی زنگ بزنیم بچه عزیز. 390 تا 41 کوادرات ремонтои хушроак кардагӣ. ҳай доми се этажа хона дар дуюм этаж занг бизанед, маълумоти пурраша бигиред. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. 299,000 сомон, дуҳуҷрага бо масоҳати 59 квадрат дар панҷум этаж дар ноҳияи рӯдакӣ дар шаҳри душанбе. 299,000. срочна фурӯши арзон. хона дар маркази ноҳияи рӯдакӣ, Ленинский район, сари роҳи калон, рӯбарӯи маршруткаҳои 46, наздикии бозори хӯрока. дом тайёр. иҷозати ремонт ҳастай. маълумоти пурра бо телефон или дар WhatsApp мон ахираш 88 47 метавонед муроҷиат бикунед. 59 квадрат дӯстон, духонага панҷум этаж, 299,000 сомонӣ. занг бизанед дӯстон. лайкотона монен, фақат лайк монен, дар канал подписатсия кунед. иншоалло ки дар ҳамин дом хонаи мо қарор дора. занг зад пурсон шахтон. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯши душанбе. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар сеюм этаж ноҳияи фирдавсӣ шаҳри душанбеда қарор дорад. 40 квадрата 390,000 сомон. адрес Саховат, количество комната дуҳуҷрага 40 квадрат, якум этаж, се этаж не, сеюм этаж. дӯстони азиз, сеюм этажа 40 квадрат. документҳо масъалаш техпаспорт дорад. хуб, ремонт средни кардагӣ 390 40 квадрат духонагаи хушроак. далши маълумот дар WhatsApp шумо муроҷиат бикунед. хона, замин, мошин, квартира, аппарат чизе доред дӯстон, дар WhatsApp муроҷиат кунед. аввали видео, охири видеора рақамҳои Саудо ТВ мондагӣ метавонед муроҷиат кунед. телеграм канал дорем. кадомитон телеграм дорен, дар ҳамо поист нависен телеграм Саудо ТВ нависен. худохоҳад мебарад тамошо кунед бача азиз. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм этаж бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар Гипрозем дар маҳаллаи Чимтепа, шаҳри Душанбе. 305,000 сомонӣ. духонага 47 квадрат дар дуюм ошёна. таъмири хона падъабой мешавад. об свет доимӣ ҳуҷҷат ҳаст. адрес Гипрозем, дарвозаи Чимтепа, маҳаллаи Қаҳрамон. транспорт 54 ва 29 ҳамин территория тов мехӯрад дӯстон. ина дӯстон 305,000 сомонӣ. далши маълумот занг зад пурсон шед. ҳамин телеграм канали мо дӯстон, кадомитон дар телефонтон телеграм дорен, дар ҳамун поист нависен ки Саудо ТВ нависен бачаҳо. иншоалло ки мебарорад. агар ки набарорад, ҳамин силкаи телеграм дар таги комментария мондагиай гузарен. беҳад хонаҳои арзон дорем. тамошо кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон азиз. ҳамин домда даҳум этажда духонагаи 50 квадрати коробка дорем. ин дом дар назди Султони Кабир бачаҳо. диагностика, территория 46, Султони Кабир. 411,000 ана Султони Кабир бачаҳо азиз. 411,000 сомон. дар WhatsApp шумо муроҷиат кунед. мега ки количество комната духонага этаж, даҳум этаж, доми 12 этажа, масоҳаташ 50 квадрат. истиқлол, баленсаи истиқлол аст ки бачаҳо азиз. иҷозати ремонт ҳастай. тирезаҳо роҳи калон нигоҳ мекунанд. ремонт коробка, ду хона 50 квадрат, даҳум этаж, 411,000. далши маълумот занг бизанед дӯстон, пурсон шахтон.
дӯстон азиз, дастгирии шумо пешравии Саудо ТВ мешавад. вақте ки дастгирӣ кардем пешравии айчоай, пешравии хонаҳои арзон ки мондем, ҳамада хуб ай. дастгирии шумо наворои ҷолиб аз мо. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 11 этаж бо масоҳати 46 квадрат, ремонтош хай кардагӣ, фасон хушу замонавӣ, барои зиндагӣ кардан тайёр. дӯстон медонед зиндагӣ бекунед. як хонага 46 квадрат дар 11 этаж, Ипразем, шаҳри Душанбе, 490,000 сомонӣ. худо хоҳад муомилаи соз кадом мешавад, занг бизанед. дар назди бозори вориси Сомон ва деҳқонбозор қарор дорад. доми 15 ошёна, хона дар 11 ошёна қарор дорад. об дорад, свет дорад, лифт дорад, камбуд хулос нест. дар наздаш мактаб қарор дорад. без обмен, без кредит. рӯзона тамос гиред. 490 46 квадрат. рақамҳои дастии ахириш 7606 метавонед занг бизанед, боз далши маълумотша бигирем. бачаҳои азиз, аз мо навор кардан, аз шумо фақат интихоб карда харидорӣ кардан. дӯстон азиз, дӯстон азиз, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки се ҳуҷрага квартира бо масоҳати 65 квадрат дар 15 этаж, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 729,000 сомонӣ. дӯстон, дар 729,000 65 квадрат сехонага мегирен. мардум аллакай зиндагӣ доранд, лифтҳо кор мекунанд. 65 квадрат сехонага кардагӣ, 15 этаж, доми 16 этажа, лаби роҳи калон, таъмир нав, навастройка, дом беҳад бо сифати баланд сохтагӣ, плюс бо оби гарм пайваст мебошад. масҷид, мактаб, садик, бозорча назди хона домда қарор дорад. чизе буд ёфтем, роӣ кардем, мондем. дӯстон, далши барои реклама муроҷиат кунед. рафта хонаҳотонро навор мекунем худмон, ёки роӣ кунед суратоша, видеоша. барои реклама ҳатман метавонед муроҷиат кунед. зинда бошен, сарбаланду хонаобод бошен бачакҳои азиз.